бароят гул намехоҳам, бароят гул намехоҳам ки гул пашмурда мегардад, бароят май намехоҳам ки май нӯшида мегардад, бароят бахт мехоҳам ки хушбахти ҷаҳон бошӣ, бароят ишқ мехоҳам, бале, ки шоҳи ошиқон бошӣ. хушбахт бош ёри белафз, ман девона ҳастам, бале, ман девонаи кӯи ту ҳастам. вақте ки ба чашмонат нигоҳ мекардам, гӯё ки, бале, вақте ки ба чашмонат нигоҳ мекардам, гӯё ки дунё дар назарам бегона буду, танҳо хушбахтиро бо ту ҳис мекардам. вале афсӯс, имрӯз ту бо дигар ҳастӣ. мегӯям ханда кунам, мегӯям гирья кунам, гоҳо мегӯям биё фаромӯшаш кунам, бале, аммо диламро фиреб карда наметавонам. охир куҷо шудан ваъдаҳое ки байни худ баста будем, куҷо он аҳду паймон, намедонам. шояд имрӯз охирон дидор бошад, бале, шояд имрӯз дидоре бошад ки дигар якдигарро бубинамам нашиносем, яъне дидори ношиносӣ аст. шояд ту бо дигаре меравиву фаромӯшам мекунӣ, лек бидон фаромӯшада месӯзам. бо касе набошӣ, дар куҷое набошӣ, дон ки дар қалби ман ҳастӣ. бале, ман туро дӯст медорам, лекин ман ба як чӣ ҳайронам. чаро ту ваъдаатро шикастӣ? мегуфтӣ бо ҳам мешавем, лекин ман инро аз ту интизор намудам. бале, чӣ қадар зебо аст шоми арӯсии ту, бале, шоми арӯси муборак. дар ёд дорӣ, гуфта будӣ ки бо ҳам аҳд мебандему якҷоя тӯйро тавре мегузаронем ки ҳамагон ҳавас кунад. дар таърихи ишқ номи ману ту боқӣ мемонад. бале, лекин рӯзи 15 ту тӯй дорӣ. намедонам чӣ тавр фаромӯшат созам. худро ба мастӣ занам, ба пастӣ занам, намедонам худро ба куҷо занам, лекин ту тӯй дорӣ. куҷо шуданд ваъдаҳо? ё дигар намегӯям. ба ту танҳо бахтро хоҳонам. бале, фақат ман ба ту бахт хоҳонам, лекин бидон туро асло фаромӯш намекунам. асло фаромӯш намекунам. бале, ту ҳастам, ту ҷон дар тан дорам, туро дӯст медорам, лекин хиёнати ту ба дилам сахт мемонд. ин бори охирон аст ки ин сурудро барои ту мехонам, вале бидон туро дӯст медорам. ва дигар барои ту ҳеҷ саҳифае нест ки бикушоям. барои ту дигар китобе нест ки варақ занам. барои ту дигар хомае нест ки бинависам. бо ҳамин қиссаи ишқи поки ман ба сӯи осмонҳо парвоз мекунад, лекин пари парвози маро шикастӣ. ба ту бахт мехоҳам, ёри бевафои ман, гуларӯси нозанини ман.